Ҷомеаи шаҳрвандии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ки бо мақомоти тафтишотии дӯстонии кул рӯйдодҳои ахир дар ин вилоятро таҳқиқ дорад, бо нигаронӣ мегӯяд, шабакаҳои телевизионии ҳукуматӣ ҳаводиси ахир дар Рӯштқалъа ва Хоруғро якҷониба инъикос мекунад. Дар ҳоле ки ба қавли онҳо мақомоти тафтишотӣ аз аъзои ҷомеаи шаҳрвандӣ расман имзо гирифтанд, ки ба расонаҳо аз ҷараёни таҳқиқот суҳбат накунанд. Аммо мақомоти амниятӣ ва интизомии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба зангҳои мо посух надоданд ва ба ин иддаои ҷомеаи шаҳрвандӣ изҳори назар накарданд. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошт ва ҳоло дар студия бо мост. Дуруд бар шумо. Хуб, бигӯед, ки чунин бархурди мақомот то куҷо метавонад ба ҷараёни тафтишот таъсири манфӣ расонад? Бале, Шаҳло, Хуҷамри Пирмамадов, масъули дафтари матбуоти ҷомеаи шаҳрвандии Бадахшон, ҳамин рӯз ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ҳамин масъала аъзои ҷомеаи шаҳрвандии Бадахшонро ба ташвиш овардааст, зеро ба гуфти ӯ мақомот кормандони мактабҳо, беморхонаҳо ва идораҳои дигаре, ки аз буҷаи давлат маош мегиранд, маҷбур мекунанд тариқи телевизиони давлатӣ рӯйдодҳоро он тавре ки онҳо мехоҳанд шарҳ диҳанд. Вай мегӯяд, дар барномаи таҳти унвони «Нерӯи қонун» телевизиони Бадахшон, ки рӯзи 8 декабр дар шабакаи YouTube пахш шуд, дар бораи ҳодисаи кушта шудани Гулбиддин Зиёбеков наворҳо пахш карданд, дар ҳоле ки тафтишот идома дорад ва танҳо хулосаи муфаттишон маълум хоҳад кард, ки гунаҳгори ноороми ахир ки аст, мегӯяд узви ҷомеаи шаҳрвандии Бадахшон. Дар суҳбат аъзои ҷомеаи шаҳрвандии Бадахшон мегӯянд, чунин бархурди якҷониба ва пешқазоватии мақомот ба ҷое кашида шудааст, ки онҳо, яъне аъзои 44 нафарии ҷомеаи шаҳрвандии Бадахшон, аз ҳамкорӣ бо мақомоти амният ва умури дохилии вилоят даст кашиданд ва танҳо бо додстонии кул ҳамкорӣ мекунанд. Ва зимнан нуктаи дигарро бигам, ки имрӯз гурӯҳи ҷомеаи шаҳрвандӣ дар як навори видеоям вобаста ба ҳамин масъала изҳорот пахш карданд. Хуб, оё коршиносон дар робита ба ин мавзӯъ чӣ назар доранд? Шумо бо онҳо ҳам суҳбат кардед? Бале, мо бо чанд нафар аз соҳибназарон дар дохил ва дар берун суҳбат кардем. Аз ҷумла Шокирҷон Ҳакимов, ҳуқуқшинос тоҷик, мегӯяд, дар сурате ки гурӯҳи кории муштараки тафтишотӣ ҷараёни рӯйдодҳоро таҳқиқ дорад, пахши ҳар гуна барномаи телевизионӣ аз тариқи шабакаҳои ҳукуматӣ ва дар шабакаҳои интернетӣ дахолат ба ҷараёни тафтишот аст. Ҳам коршиносон ва ҳам сокинони Бадахшон аз мушкили интернет шикоят мекунанд. Ахиран як гурӯҳи иборат аз муфаттишони додстонии кулли Тоҷикистон ва намояндагони ҷомеаи шаҳрвандии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба таҳқиқи он чӣ дар охири моҳи ноябр дар деҳаи Тавдему шаҳри Хоруғ гузашт оғоз карданд. Ташаккур барои суҳбат. Ман ёдовар мешавам, ки эътирози сокинон дар шаҳри Хоруғ 25 ноябр шурӯъ шуда. Баъди он ки ҳукумати вилоят шартҳои фаъолони ҷомеаи шаҳрвандиро пазируфт, 28 ноябр ба поён расид. Норозиён талаб доштанд, ки омилони марги Гулбиддин Зиёбеков боздошт ва муҷозот шуда, интернет дубора дастрас гардад ва эътирозгарон таъқиб нашаванд. Мақомот расман ин шартҳоро эълон накарданд, вале дар эъломияе гуфтанд, ҳар касе дар тазоҳурот иштирок намуда, аммо ҷиноят содир накардааст, аз ҷавобгарӣ озод хоҳад буд. Вале сокинон мегӯянд, ҳанӯз дастрасӣ ба интернет дуруст ба роҳ монда нашудааст.